Oh, winter is coming, baby. муҳоҷирони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, намедонед ки ба кӣ раведу бароҳат ба боварӣ равед, акаи Абдукарим дар хизматон аст. Бо акаи Абдукарим мо 1 сол аст ки сарҳади Қазоқистону Россияро реклама мекунем ва бо мошинҳои худ ба боварӣ мебаранд меоранд ва ягон кас ҳам шикоят кардагӣ нестанд. Барои документ, барои кадоме ки ба Тоҷикистон сафар дорад, мехоҳад ки ба мошини майда равад, ёрдам мекунанд. Ҳатман номероша бинависен, номерое ки дар рӯи экран ҳастад. ҳозир аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҷотонро тайёр мекунад ва албатта ки скидка ҳам мекунад. акаи Абдукарим ҳамеша дар хизматон аст. занг бизанед. نجویم رهی و تا گوش نمانیم ندانیم که نان چیست تا بار نسوزیم ندانیم که خون مکی عمر زیاد است یه ناشکری ما برنا مکی عمر زیاد است. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.